салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. дар видеои пешина гуфта будум дар бораи метрискаи кӯдак. мо метрискаи кӯдака гирифтем, ягон сум насупоридем, дар мобайни 1 соат тайёр шид. Гирифтем, бо 1 сумкаи дига падаркамон доданд. вақте ҳамҷа пурсидем ки дар банк чанд сум месупорӣ, гуфтанд ки ягон сум намесупорӣ, 20 сум. ина падаркаи додагишон. метриска бо инҷа акшта миқаи нуқрача доштай. якта салфетка, 2 блок памперс, 3 та плёнка, 2 та формача, 1 та шапкача, бо 2 намуд креми дига, 1 та полотенцаи калон додам. законои иҷара хай ман намедонам, якум бор корум ғалтидагиай. бая гуфта ки айрӯи метрискаи кӯдак метавонад падару модар гражданӣ шавад. намедонам, хай рӯзои душанбе равем, бо қонунҳои навшон бохабар мешавам. бо шумода мегӯм, барои гражданӣ шидан ма дар фикри гражданӣ шиданам нестам. хай ки агар пешниҳод кунанд мегирем паспорт. намедонам, хай ҳозир қонунҳои навшо нафаҳмем ку чӣ гап мешавад. инам хе дӯстони азиз, дар бораи каналам чӣ гуфтанӣ будум. канал ма 1 солу 2 моҳ шид кушоданша. то ҳозира ма ягон сум нагирифтам ай каналам. рӯзи 22 май ма вайро картама монда будам. намедонам ки уҷа ҳамаша навистагиай дар gmail.com вақти сапшени меояд. мақсад подтвердид кардагиай ҳамаша қабул кардагиай. бо навистагиай ки 5 рӯзи корӣ агар ки шумо да нагузашт шуд, метавонем ки дар банк муроҷиат кунем. рости ушанбе буд, ман хел вай карда будам, ҳамаша пур карда будем, хат омада буд. рӯзи ҷумъа бекор набудем ки район равем. районам мода наздик нестай ки сраза рафта кормуна буд карда бием. 35-40 километр дурай район. барои ҳамин то ҳозира ҳеҷ кор накардам. аз рӯзи 22 май то ҳозира суми мо нагузаштай. иҷада як видео ма тамошо кардам, ранги ҳаму кардем, не ки доллару ҳамин русира мо вибр накардем. дар уҷа нишон додагӣ набуд. бо як видеоеро тамошо кардем, дар уҷа нишон додагие ки мақсад шумо доллара вибр мекунен ё русира. барои ҳамин намедонам ягон ҷош хато боша чӣ боша ки то ҳозира суми мо нагузашта. бо ҳаму видеода тамошо кардем 1 сол пешаки ӯ видео. гуфта ки мақсад Сбербанк боша, международни боша, хай мешава ки мақсад 1 ҳафта где-то ай 21 то 30 ждат кунем. хай то 30 ждат мекунем, суми мо нагузашт. рӯзои душанбе ай кай ки боша район рафтем, дар банк муроҷиат мекунем. пага бетода агар вақт ёфтем мерем район мерем. намедонам дӯстони азиз, амиқавая шавҳарма мегум як бор банк давай кунен, муроҷиат кунен, занг занен. мега хай сабр кунен, ами то 30 нагузашт, баъд хай рафта ки натонистем, баъд занг мезанем. иҷа мо ай дурини район буромадем, ай тарафи хона омадастем. ами магазинои раҳдаман кардем. иҷа як магазини элдарада будай. ҳозир ҳамиҷа медроем.
این магазин калони хушрӯ ҳама чӣ ёфта мешавад. ҳамин рӯзғори хона барои кухни. мада бениҳоят ҳамин мастировкаҳош маҳқул шуд. мастировкаҳои гӯшгузаронак калоно ай 3500 боло нархош. насиб боша ҳамин якта соста ракша мегирам. блендеру миксеру чиёшам хушрӯ ба нархшон меарза. ҷа телевизору дигар чиёзи холодильнику дигар чиё ҳамаи чӣ ёфта мешавад. тарафи мастировкаҳою блендерҳо омаду миксер дигар чиё. мада бисёр анами мастировкаҳои светӣ маҳқулай гирифтаниём ай 3000 нархош боло будай. анами 9000аш бисёр маҳқул шудагма. насиб боша анами 9000аша ягон вақт мегирем. пас удома Тоҷикистон роӣ кунам бо ай мастировка сар мекунем харидана. баъд миксерошонам хуб, блендерошонам нағз. ма блендер гирифта будам. ростӣ намедонам касоне ки блендер истифода мебаранд аммо ҷое ки миксер шкати лад мезанӣ ҳамуш вайрон шудагия намедонам. ма истифодаам набурдам ваҳора. анаи формаҳо буданд ай 570 рубл сар меша. баъд ами вая намедонам чӣ ба отказ кардагия ҳамин вақте дар мегирониша то намехӯра кор намекуна. хай дигар чиёш хушрӯ кор мекуна аммо миксериш то намехӯра. намедонам чӣ ба яхе шуда боша. дӯстони азиз ай овозои мо натарсем. мо ҳозирам ҳамихай солфаву гириб. рости худам ягон дору нахӯрдам. ягон ҳамо дору кӯдакорам чанқашид соз намешанд. духтарам ҳамихай гириб солфа бо ҳам камтарак ҳуй метен. ягонгар ои хунухрам бо ҳамихай меқапашон. дӯстони азиз ин магазина мо намедонистем, хабардор набудем ай магазин ки амҷа тарафи як тарафи питёришкада ҳамихай магазин ҳастай. кати питёришка гӯям ки часпидаги боренай камтарак истар. ана иҷа холодильникҳо нархошам қимати бад не. хай ба ҳамин вай нархшон меарза. мада ами холодильники Samsung маҳқулай насиб боша. ният доштам ки ай ҳамиҷа гирифта хона роӣ кунам Тоҷикистон у хонаҳомда ки шаварм намондан. мақсад яке мешкана яке соқ саломат намерава гуфта. дар влогои пешина гуфта будам ки мо ҳамин соли 2019 буд ё ки 18 буд бо роӣ кардем. боромона фреб кардан надода буданд нимша. барои ҳамин дигар борам бо роихай калон метарсем роӣ карданда. дар ҷа мо омадем расидем хонада. 3 намуд бринҷ гирифтам. хонада буд бо гуфтам ами ай ҳар намуд бринҷ яктае гирам. ай бринҷ 1 кило гирифтам. ана бринҷи майда барои мастовай яламай гирифтам. баъд ана бринҷо бениҳоят барои оши хушрӯвай ай ё 2 кило гирифтам. бисёри баъд нагирифтам, хонада буд. баъдам хеле вай каша гирифтам барои каша кардан хлопья. чанд кашид мо ай ҳамин истифода мебарем. ай гирифта будем тамом шуд. як намуди дигаш буд хонада. бо 2 намуди дига гирифтам барои ҳамин завтрак кардан. бениҳоят вай сабуки хушрӯвай. байнаи паста гирифтам якта. кӯдакон нағз мебинанд. смекта ира барои кӯдаки майда гирифтам барои шикамаш. анаи дору доштем. ай тамом шуда буд. сироп барои солфаву қиртак дарди кӯдако бо ай ҳамин гирифтем. бисёр ёрдам мекунад.
تا видеои оянда худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо будед.